дар қисми шимолии Буркина-Фасо боз як ҳамлаи террористӣ содир карда шуд. Бар асари он 13 нафар ҷон бохта, чанд тани дигар бедарак гардид. ҳодиса дар кони тиллои Тапарко рух дод. Ба қавли шоҳидон, як гурӯҳ силоҳбадастон ҷониби кормандони полис оташ кушуданд. қаблан дар минтақаи Сейтенг ҳамлаи ҷинояткорон боиси марги 10 нафар гашта буд. кормандони мақомоти полиси шаҳри Дубай, Амурати Муттаҳидаи Араб 100 нафарро боздошт намуданд, ки онҳо дар хариду фурӯши маводи мухаддир тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ гумонбар ҳисобида мешаванд. кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои боздошти нашъаҷалобон аз сокинони маҳаллӣ кӯмак хостанд. бо ин мақсад мақомоти Дубай сомонаи махсусро таъсис доданд, ки дар он сокинон метавонанд чунин маълумотро пешниҳод намоянд. дар 4 моҳи охир ба кормандони мақомоти полис 630 маълумот дар бораи хариду фурӯши маводи мухаддир ирсол гардид. чанди қабл дар шаҳри Абу-Даби кормандони полис 1.5 тонна маводи мухаддири навъи кокаинро дарёфт ва мусодира карда буданд. нашъаҷалобон мақсад доштанд маводи мухаддирро тавассути бандари Ал-Халифа вориди Амурати Муттаҳидаи Араб намуда, сипас онро ба Аврупо интиқол диҳанд. дар қисми ҷанубии Гана садамаи нақлиётӣ ба амал омада, он боиси ҳалокати 8 нафар гашт. ҳодиса дар наздикии шаҳри Ассубоӣ рух дод. ронандаи нақлиёти мусофирбар идораи автобусро аз даст дода, дар натиҷа бо мошини боркаш бархӯрд. дар ҷои ҳодиса ниҳодҳои марбута фаъолият дошта, омилҳои рух додани фоҷиа муайян карда мешавад. ҳукуматдорони ҷумҳурии мардумии чин давоми як шабонарӯзи ахир 1938 ҳолати нави сироят ёфтани сокинон ба коронавирусро сабт карданд. давоми 2 соли ахир ин баландтарин нишондод ба ҳисоб меравад. қисми бештари сироятёфтагон дар музофоти Цзилин ба қайд гирифта шуданд. дар маъмурияти маркази музофоти Цзилин шаҳри Чанчун муваққатан реҷаи пурраи инзиво ҷорӣ гардида, ҳаракати нақлиёт бо Шанхай маҳдуд карда шудааст. аз сокинони маҳаллӣ дархост карда шуд, ки давоми чанд рӯзи оянда аз сафар кардан худдорӣ намоянд. дар 3 минтақаи Эфиопия авҷгирии бемории сурхча ба қайд гирифта шуд. аз рӯи маълумоти намояндагони Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, давоми 3 моҳи охир беш аз 900 нафар ба ин беморӣ гирифтор шуда, 12 нафар ба ҳалокат расиданд. ба маълумоти табибон, ҳолати мураккаб дар 5 қароргоҳи гурезагон мушоҳида карда мешавад. дар робита ба ин ташкилотҳои гуманитарӣ кӯдакони аз синни 6 моҳа то 10 соларо аз бемории сурхча эм мекунанд. коршиносон иброз медоранд, ки аз сабаби муваққатан қатъ гардидани эмкунии кӯдакон аз бемории сурхча эҳтимол дар чанд кишвари африқоӣ авҷгирии ин беморӣ ба амал ояд. дар робита ба ин ташкилотҳои гуманитарӣ ба минтақаҳои гуногуни Эфиопия аз бемории сурхча дору интиқол медиҳанд.